Дӯсти ман, ҳар куҷое мебошӣ, ту хуб бош, ҳатто агар одамони атрофат хуб нестанд. Ту хуб бош, ҳатто агар ҷавоби хубиҳоятро бо бадӣ гардонданд. Ту хуб бош, ҳатто агар аз хубиҳоят сӯистифода бурданд. Ту хуб бош, пуртоқату босабр бош, зеро Худованд дар каломаш гуфтааст, ки астаизу биллоҳ: инналлоҳа маа ссобирин. Ба дурустӣ, ки Худованд бо собирон аст. Дар ин дунё агар ғам ҳаст, сабурӣ кун, Худоям ҳаст. Агар душман канорат ҳаст, бо сабр бош, Худоям ҳаст. Агар дар кор фиребе ҳаст, чӣ ғам, лекин Худоям ҳаст. Агар танҳое танҳоӣ, хуш бош, ай дӯст, ки Худоям ҳаст. Албатта, ки меваи сабр ширин аст, гарчанде ки дер мепазад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. الصبر نور ويقين. لله در الصابرين، نعم الأخي، ولا تهن أبدا وعزمك لا